салом дӯстон, шахсоне ки варзишро мефаҳманд, барои шумо хушхабар. Силка барои бозӣ кардан дар комментарий аст. Дар он ҷо аз ҳама коэффициентҳои баланд буда барои бозингарон 6500 рубл бонус дода мешавад. марҳамат кунед. шумо да ту қадар кор? чанд дона тиян? ма ба фикрам тахмда ошиқӣ. эй осмон ранг, дига кор надорӣ? тахмама даиса пурай магазини ма буротез. гӯша. касалай чи тахма муча мекунам. мара қичоқ кадеста қариб дукон ма ҳаром мекаде. осмон ранг вам бисёр шидия. марҳамат кунед. шумо да ту қадар кор? чанд дона тиян? ма ба фикрам тахмда ошиқӣ. эй осмон ранг, дига кор надорӣ? тахмама даиса пурай магазини ма буротез. гӯша. касалай чи тахма муча мекунам. мара қичоқ кадеста қариб дукон ма ҳаром мекаде. осмон ранг вам бисёр шидия. марҳамат кунед. шумо да ту қадар кор? чанд дона тиян? ма ба фикрам тахмда ошиқӣ. эй осмон ранг, дига кор надорӣ? тахмама даиса пурай магазини ма буротез. гӯша. касалай чи тахма муча мекунам. мара қичоқ кадеста қариб дукон ма ҳаром мекаде. осмон ранг вам бисёр шидия.